29 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ташриф оварда дар кооперативи тиҷоратии Хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Турсунбой Қушатов, ки кишоварзонаш дар истифодаи самараноку оқилонаи замин ва парвариши зироату истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ таҷрибаи ғанӣ доранду ҳамасола дар фаровонии бозори истеъмолӣ саҳми назаррасу шоиста мегузоранд, бо раванди бунёди боғҳои нав шинос шуданд. Боғи нави кооперативи мазкур 11 гектарро ташкил дода, соли равон асосан дар ҷои боғоти кӯҳнаи зардолу, ки бо гузашти бештар аз 25 сол аз самар боз монда буд, бунёд карда шудааст. Аз ин нишондод 4 гектари онро боғи интенсивии себу шафтолу ва 7 гектари дигарро боғи зардолу ташкил медиҳад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кооперативи тиҷоратии Хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Турсунбой Қушатов бо умеди сарсабзӣ ва фаровонҳосилӣ дар боғоти навбунёди интенсивӣ ниҳоли дарахтони мевадиҳанда шинониданд ва зимни суҳбат бо боғдорон ва дигар кормандони соҳаи кишоварзӣ таъкид намуданд, ки ҳангоми бунёди боғҳои нав ба дурустии интихоби мавзеъ барои парвариши ниҳол бештар бунёд намудани боғоти ҳосилаш ба содирот нигаронида шуда, истифодаи талу теппаҳо ҷиҳати афзун намудани майдони боғот ва ба инобат гирифтани маслиҳати олимони соҳа таваҷҷӯҳи бештар равона карда шавад. Ба гуфти кишоварзон, дар шароити имрӯза танҳо хоҷагиҳое метавонанд аз лиҳози иқтисодӣ рушду инкишоф ёбанд, ки дар асоси талаботи бозори ҷаҳонӣ аз имконияту иқтидорҳои худ самараноку оқилона истифода мебаранд ва асосан маҳсулоти рақобатпазир истеҳсол мекунанд. Бо назардошти чунин талабот аъзои кооперативи мазкур, ки 443 нафарро ташкил медиҳад, дар ҷои боғҳои кӯҳна марҳила ба марҳила боғҳои интенсивӣ бунёд намуда, оянда дар баробари таъмини бозори дохилӣ иқтидори содиротиро низ тақвият мебахшанд. соли равон кишоварзони кооперативи тиҷоратии Хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Турсунбой Қушатов дар маҷмӯъ 35 гектар боғҳои кӯҳнаро аз нав барқарор намуданд, ки бештари онро боғҳои интенсивӣ ташкил медиҳад. Дар кооперативи мазкур боғи биҳӣ низ бунёд карда шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулони кооперативи тиҷоратии Хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Турсунбой Қушатовро вазифадор намуданд, ки минбаъд майдони боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивиро зиёд намоянд. Дар ин сурат ҳаҷми содироти мева меафзояд ва дар баробари ин сокинон бо ҷои кор таъмин мешаванд. соли ҷорӣ хоҷагии мо кӯҳна боғи камҳосилро гирифта дар ҷои 35 гектар боғи нав барпо кардем. аз он ҷумла 11 гектараш боғи интенсивӣ мебошад. ин себ, навҳои Ҳусни Юсуф, Семиренко, Золотой Грин, аз нави шафтолу Лола, Фарход, аз навҳои зардолу Мирсанҷили зард, Мирсанҷили сурх мебошад. хоҷагӣ дар оянда боғҳои кӯҳнаи камҳосилро гирифта дар ҷояш боғҳои интенсивӣ бунёд мекунем. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёда аз 10 000 гектар боғот ва зиёда аз 3 000 гектар тогзор мавҷуд буда. инро дар асоси дастури супоришҳои асосигори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешниҳоди миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри ба содирот нигаронидани маҳсулоти кишоварзӣ боғҳои интенсивӣ ва токҳои ҳавозавӣ бунёд карда шуда, маҳсулотҳои кишоварзӣ ба содирот нигаронида шуда истоданд. ҳамасола дар ноҳия зиёда аз 250 гектар боғот ва зиёда аз 50 гектар тогзор барқарор шуда, бо усули нав боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ бунёд карда шудааст. дар маҷмӯъ дар кооперативи тиҷоратии Хоҷагии ҷамоавӣ ба номи Турсунбой Қушатов 1050 гектар боғу тогзор мавҷуд буда, инчунин дар 1119 гектар замин кишту парвариши зироати гуногуни кишоварзӣ аз қабили гандум, ҷав, картошка, пахта ва хӯроки чорво ба роҳ монда шудааст. имсол дар хоҷагии мо 120 гектар юнғучқа, 117 гектар гандум, 17 гектар ҷав киш карда шудааст. имсол мо нақша дорем, ки 754 гектар пахта киш мекунем. дар вилояти Суғд дар доираи татбиқи барномаҳои давлатӣ боғдорону токпарварон ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. зиёд шудани майдони боғҳои нав дар вилоят асосан давоми 5-6 соли охир ба вуҷуд омадааст. аз ҷумла соли 2022 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд тибқи дурнамо бунёди 230 гектар боғу тогзори нав пешбинӣ гардида буд, аммо дар ин давра бунёди боғу тогзор назар ба нақшаи пешбинишуда қариб 4 баробар зиёд иҷро гардид. яъне соли гузашта дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва
корхонаҳои кишоварзии вилоят 890 гектар боғу токзори нав бунёд карда шуд. Аз майдони умумии боғҳои бунёдшуда 148 гектар боғи интенсивӣ мебошад. хоҷагидорони вилоят соли гузашта бо вуҷуди сардиҳои аввали фасли баҳор ки ба ҳосили боғот таъсири манфӣ расонд 124477 тонна мева аз ҷумла 55847 тонна зардолу ва 38429 тонна себ истеҳсол намуданд. дар вилоят ҳамагӣ 75478 гектар боғҳо мавҷуд буда, аз он ҷумла боғҳои ҳосилдиҳанда 56018 гектар мавҷуд мебошад ки истеҳсоли мева дар соли 2022 зиёда аз 124000 тоннаро дар бар гирифта, бунёду барқарорсозии боғу токзор дар вилоят идома дошта, асосан дар шаҳрҳои Истаравшан, Шаҳристон ва Баландкӯҳҳо барқароркунӣ идома дорад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо хоҷагидорон иброз доштанд ки танҳо бо меҳнати ҳалолу фидокорона ва истифодаи мақсадноки замин мо метавонем ба татбиқи ҳамаҷонибаи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат таъмини амнияти озуқаворӣ комёб шавем ва бо ин роҳ сатҳи зиндагии мардумро беҳтару хубтар намуда иқтидори содиротии мамлакатро низ тақвият бахшем.